наталия куковинец маҷбур шуд чанд бор барномаҳои паёмнависиро иваз кунад то бо муштарионаш дар тамос бошад. ӯ ки барои сагҳо либос омода мекунад, ҳамчун яке аз соҳибони тиҷорати хурд дар Русия бо маҳдудиятҳои афзояндаи интернет аз ҷониби Кремл мувоҷеҳ шудааст. маҳдудиятҳо дар барномаҳои маъруф ба мисли Telegram, назорати сахттари VPN ва қатъи интернети мобилӣ барои ин ширкатҳо мушкилоти ҷиддӣ эҷод кардааст. барои бренди куковинец пас аз баста шудани Instagram дар соли 2022 ва паёмрасони WhatsApp дар моҳи феврал, Telegram ба ягона манбаи фурӯш табдил ёфт. Аммо Telegram низ ҳоло таҳти фишор қарор дорад. ҳоло ки кори Telegram маҳдуд шудааст, гирифтани дархост хеле мушкил шудааст. бе истифодаи VPN барнома кор намекунад ва аксаран паёмҳо намеоянд. ҳамчунин боргирӣ кардани аксҳо мушкил аст. илова ба ин, баъзе замимаҳо ҳангоми фаъол кардани VPN дуруст кор намекунанд. наталия аз ягона нафаре нест ки бо ин мушкил дасту панҷа нарм мекунад. фаъолияти теъдоди бешумори ширкатҳои хурди тиҷоратӣ ва соҳибкорони инфиродӣ дар Русия бо мессенҷерҳо вобаста мебошанд. дар тарабхонаи Скрепка дар Москав гуфтанд ки моҳи апрел бинобар ба ҳам задани кори интернет онҳо натавонистанд фармоишҳои онлайниро барои омода кардани шириниҳои идона анҷом бидиҳанд. корсози тарабхона Дарья Титирина мегӯяд, афзоиши якбораи фармоишҳо боти телеграми онҳоро ба муддати 1 соат аз кор андохт. мизоҷон натавонистанд рамзҳои QR-кодро барои гирифтани шириниҳояшон зеркашӣ кунанд ки ин боиси хашм ва шикояти онҳо шуд. ҳафтаи ҷорӣ Кремл гуфт зиёни соҳибкоронро аз қатъ шудани интернети мобилӣ дар Москав ҷуброн намекунад. президент Владимир Путин исрор меварзад ки чунин маҳдудиятҳо барои амнияти миллӣ зарур мебошанд. то кунун дар бораи он ки маҳдудиятҳои гуногуни интернетӣ ба иқтисод чӣ таъсир расонданд, ягон маълумоти расмӣ вуҷуд надорад. аммо як назарсанҷии ахир нишон дод ки ба бовари аз 3/2 русҳо маҳдудиятҳо зиндагии ҳаррӯзаи онҳоро мушкилтар кардааст. як корманди ширкати риэлторӣ дар Москав гуфт, дар маркази шаҳр паёмакҳо дар аксар вақт бо таъхир мерасанд ки ин фиристодани посух ва иртиботро душвортар мекунад. ба гуфтаи ӯ чунин вазъият боиси нороҳатӣ ва зиёни молӣ ҳам барои ширкат ва ҳам барои муштариён мегардад. дар ҳоле ки таъсири пурраи иқтисодии маҳдудиятҳо ҳанӯз рӯшан нест, дар гумон аст ки дастрасӣ ба барномаҳои паёмнависӣ ба зудӣ ба ҳолати муқаррарӣ баргарданд.